Ина бозори Яли, бозори Яли омадем. Чанд шид доллари? 800. 800 я? Ина бачо 800 буда. Э ака, и чанд сум шид? 1.5 ҳазор. 1.5 ҳазор? Ина 1.5. О, о ака. Чия каналу? Уяли Сити. И чанд сум ака? 1000 сум буда, ина савдо мешида, ина бачо. Калон калон. Ай шумо чанд сум ака ҷон? 750. Ина 750 буда. Ина бачо. Гуфтум нагу. Ака, и чанд шид қучқар ака ҷон? 3000 ака ҷон. 3000 буда. Ина. 3000 буда. Қучқари фарве фарве. Гавзан. Ина. 3000. Ина 3000 буда. Чанд шид ака и сарка? Қанча болды ака ҷон? И 1.5. 1.5 буда. Ина сарко. Чанди шид ака ё? Ака ҷон. Ина 17 500 будай бачаҳо, арзон шидага. Акнун ҳозир я мурғ Ака, тоқтап тур. бозор будраем ку. Савдо чи? Чанд сумда фурӯхтӣ? Ина 5.5. 5.5 гуфтаисти, а? Не, савдо шуда. А, савдо шид, ина 5.5 будай, савдо шида. Ина барача будай. Чиқорча. Чиқорча будай. Ола, ола, Xudoga shukr. Kimlar faqat seni men tomosha qilyapti. Yo'q, e? Dunyo tomosha qilibdi. Ha, ha, biror narsa deb qo'ying. O'zbekni bolalariga привет hammasiga. Ana akam salom guf. Mayli akajon. Чанди шид ҷораҷони? Ина 200 будай, дакам бо савдо мешида. Чанди шиди ё ака? 70 савдо. Ина 70 сум будай, савдо мешида. Ина. Ё чанди шид? А ҷораҷон, чанди шид ё? Нарх набоша гапсан. А? 6. Ина 6 сум будай. 70 сум, и 6 сум, ё чили. Чили будай ё. Ина тухме кидай. Ver laqay bolalarni. Aha. Qanchadan bo'ldi? Qancha? Ина 50 буда. Бо арзон мешава, бигира. Муомила дорад, 50 сум ё. Аҳа, бо муомила дошта ина бачо. Ира. Ҷума бозор ай, Ина. қирған ай. Вай. Акаҷон, и чанди шид ака? Ина 200 сум буда. Калон калон буда. Ина. Ин бача кафтарбоз эй. А? Кафтарбоз нагу, ке ягон чи бугу. Ин кафтароша бибин, кафтарош сумай. Рафте. Ина кафтарчаҳо буда. Сумай. 30 сума буда ина. Ай, 30 сум то 50 сум. Ай шумоя чанд сум шид акаҷон? Ина 400 сум буда, дакани зур буда. И ҷанг мекуна фақат. Ҷанги зур мекуна. А? Ё, лайк абужик. И дакан чанди шид додарҷон? Ина 220 буда. Ҷанг мекуна? Ина ҷанг мекудай бачаҳо. Дакани зур буда. О, бача, ина диде? Акаҷон, чанди шиди ё? Ҷои пулгириш 70 сум. Ина ҷои пулгириш 70. Ина 60 буда. Калон калон буда. Ина бачаҳо. Ҷораҷани ё? 25 майдако, 45 калон. Ина майдако 25 буда. Калону чанд сум гуфте? 45 буда ина. Ина бо дурниште ҳам ҳаста. Я. И чанди шид акаҷон? 120. Ина 120 буда. Алаш бузай. Буғуз буда ина бача. Акаҷон, ди чанди шид? 1.20 гуфти тамошно 4 та, ду нар ду мода ина биё савдо кунем. Ана. 120 сум буда ина 4 та буда бачо. Он дики арзон шида бачо. Ё чанди ай? Ака? Чанди акаҷон? 350 гуфтам бо савдо мекунем. Ина 350 буда бо савдо мешида. Калон калон дики. Ҳозир бозори гов медроем ҳозир. Чанд шид ибқа? Чанд шид? Ду чанд? 10,000 буда. Ина буқаи фарбе буда. Бо арзон мешида. Бонди Муҳаммад буда. Ё чанди шид акаҷон? Ҳами ҳами. Чанд? О. Ина 9.5 буда, калон буда. Бо арзон мешава ака? Бо арзон меша, савдо мешава охия? 100% савдо мешава мега. Чанди шид ҷураҷон ё? Ина 350 буда, 250 да метия. Ина майда майдааш 250 да метия. Чанд сум шид ака? 3.5 сум. Ина 3.5 гуфта. Ина 3.5. Чанд шид акаҷон ё? 17. Ина 700 сум буда. Уяли сити, уяли сити. О, биналисе меброя. Акаҷон ё чанди шид? Чанд сум? Ҳичи намега барои бачаҳо. Ха майл худатон медонед. Як кас хо мега, як кас намега, ха худатон. Барои бачаҳо мегирав. И сарка ки боша? И чанд сум? Ина 1.5 ҳазор буда бачаҳо, ина бигиред. Чанд сум шид акаҷони буқа? Чанд сум шид? Уяли сити. Чанд сум шид акаҷони? 8.5 ҳазор. Ӯ ача мезана. 8.5 ҳазор буда бо савда мешава мега. Бо муомила дошта. Ина буқаи фарбе буда. Ина буқаи калон калон. Акаҷон и чанд сум шид? Ҳа, баре бачаҳо. Чанд сум ай? Ҳами. 12 ич чи? Ина 12, 11.5 буда. Ина ай пахтакор буда. Биёен ина бигирем бачаҳо, сума роҳе кине. Бо арзон мешава мега. Бо муомила дошта, и гуфтанша оли. Майл акаҷон, хо. Чанд шид акаҷони буқа? Ина 9 сум буда бачаҳо. Бо муомила дора акаҷон? Ина. Бозор 82 када. Ина бо муомила дошта бачаҳо. Ина. Бозору яли ина биёем бигиред. Чанди шид? Ҷораҷони буқа. Ина 6,000 буда бо муомила дошта. Ира. Гап нест. Акаҷон чанд сум шид? Буқа чанд сум шид акаҷон? Ина 10.5 буда. Бо муомила дора ака? Ина бо муомила дошта. Ина. Ина барои ғарибачо. Чанд сум шид акаҷон буқа? Ина 11 буда буқаи фарбе бо савдо мешида, муомила дошта. Ина чанди чид акаҷони буқа? 3000 буда. Ина ия муомила дошта. 10000 бо муомила дошта. Ҳозир и гов мепурсем. Акаҷон гов чанд сум шид? 45. Ина 45 буда, 4.5 буда. Бо муомила дора акаҷон, а? Бо муомила дошта ина. Ина гово арзон шидагай бачо. Сума роҳӣ кинем бигире. Ишам ҳамиқая? 55. Ина и 55 буда, иам муомила дошта. Бо и калон буда. Майли акаҷон. Ютуб. Yo, YouTube. Peterga bir salom aytaylik. Mayli, mayli, mayli akajon. Ha. Assalomu alaykum. Peterdagilar hamma akasi yaxshimi? Peterning savol. Ина акам барои ғайрибачаҳо салом гуфт. Ина бача. Ина майли акаҷон. Акаҷон и гов чанд сум шид? И гов 7.5. Ина 7.5 буда. Ина бача муомила дора акаҷон? Муомила дора. Ина муомила дошта, ина акам буда. Акаҷон гов чанд сум шид? Ина 3000 буда. Бо муомила дора, ина ҷой шидиш 3000 буда. Ки мегира? Ина фурӯхтания 3000 буда. И акам ҳами сум даркор шида, барои ҳами 3000 да фурӯхтеста. Ина бозору ялия. Ина бигире. Акаҷон чанд сум шидӣ? 6 та. Ина 6 буда. Ина бачо. Ина сума роҳӣ кинем, савдо кинем бигирем. Акаҷон и чанд сум шид? Харид чанд сумда гирифтем? 83. Ина 83 сумда и акам гирифта. Ина. Акаҷон и чанд сум шид? Чида пафтеси? Барои YouTube акаҷон. YouTube чай канал? Уяли Сити. Уяли Сити? О. Ол ту съёмка кадеси? О, съёмка мекунам ҳамин рӯз. Не, ол съёмка рафтеса? О, рафтеста. Я нархша гап занем барои. Уяли Сити. 7000 бо муомила дора. 7000 буда бо муомила дошта ина. И мара хурдест. Ина, я шуморам съёмка. Не, не, съёмка накун. Акаҷон гов чанд сум шид? Ина 9.5 буда бо савдо дошта. И гов ина 83 када. 80 ина бачаҳо сума роҳӣ кинем бигирен. Гови зур буда лекин ширам зур метия. Ина чӣ хеле дидесте? Акаҷон и чанд сум шид гов? Ака 6.5. 6.5 шид, а? Муомила дора бо савдо. Ина бо муомила дошта 6.5 буда. Гусалаш хатия. Ина буқача буда иш. Ина шири зур метия. Майли ака. Акаҷон и чанд сум шид гов? Ира 7 сум буда. Муомила дошт дора акаҷон? Ина муомила дошта. Акаҷон нигоҳ чанд сум шид? 5000. Ина 5000 буда. Муомила дора акаҷон? Дора. Ина муомила дошта ина акам. Майли акаҷон. Акаҷон, буқа чанд сум шид, акаҷон? Ина 6,5 ҳазор буда. Ина буқа якам. Ассалому алайкум, ғариббачаҳо, бачаи хола. Ина диден, имрӯз бозори Ялӣ буд. Ана нархи навора диден, чанд сум шидай. Ана ҳаматонда саломи худамро мерасонам. Саломат шавен, обуна шавен, лайка бизанен. Боз съёмкаи навро мебурорам. Ҳай, майлиш.